салом ба кулли бинандагон ва подписчикони муҳтарам. Барномаи сайёҳиро пешкаши шумо мегардонем. Ҳозир мо имрӯз барномаи сайёҳиро дар шаҳри Кӯлоби Бостонӣ рӯи навод оварда истодаем. Мо ана ҳозир дар шаҳри Кӯлоб қарор дорем. ҳозир ҳамроҳи рафиқон сайёҳат мекунем, мебинем, тамошо мекунем чиҳо дорад ва чӣ чизеро ки мо дидем ҳатман ба навод гирифта ба шумо маълумот медиҳем. Бо мо бошед, рафтем. من میهمانداری خود را با تمام مردم کلاب میرسانم که ما را خوب مهمانداری کردند.